салому алейкум тамошобинони канали мошинбозор тиҷе. Инак дар мошинбозори шаҳри хуҷанд қарор дорем. аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон ҳатман обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. من پولش عطیشم میکنم یه هزار نی پول کتون تیوری مشکل من آشناگی تو همین بیسیدیم کنه ماشینو تن بیسیدیم دادیمی بار بارا که کشتم بار بارا که کشتم سیاحت روای این روشن شد همین ماشینه همین بهتران ماشین ما خیلیدم Koca, özgür. Gözüm saçımı langine bırak. Bu saat sonuna bekle bu sofrafını bir bu antisem bakar yok. Efendim. Aklım. ماشین نابطی ما Opel Bechke Solaş ya? 96 Solaş 96 балон дар олти хуб دو электро, коробка механик, CD плеер, пробегаш 337,000 километр. Олти салон, дар олти хуб. Манин салони қафои мошин, салони қафои мошинам дар олти хуб. Ман мошин аз қафо. Мотор 1.6, сөзишвори газ бензин. Газаш простой. Расходаш 10 тв сахта мегардад. нархи мошин 23000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 700 07 55. Opel Bechke Solaş 2000 4 balon дар ҳолати хуб. ду электро, коробка механик, магнитофон. Пробегаш 261,000 километр. Ман ҳолати салони мошин дар ҳолати хуб. این حالتی سالن قفای ماشین در حالتی خوب. من دیده ایستادید حالتی ماشینه اون چکی ایان است حاجت به بیان نیست. موتور 1.6 1.6 سوزشوری گاز بنزین گازش یورو 4 расходаш 10 тв 95 мегардад. این حالتی موتور аккумулятор рошан нав. нархи мошин 42000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 644 55 94. сечка
солаш 98. мани ҳолати балон тренировкаш то ки мӯҳлати сиёҳшиша 8 моҳи дигар 4 электропакет коробка автомат титроник CD-плеер пробегаш 183 000 километр мани ҳолати салон мани ҳолати салони қафои мошин این задний камераш ҳам аст бинед мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин газаш евро 4 расходи газ 10 90 95 мегардад ин ҳолати мотори мошинам дар ҳолати хуб нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 93 157 47 47 Mercedes Benz солаш 98 мани ҳолати балон комплектасияш классик چهار الکتره коробка механик CD-плеер кондиционер пешкош кор мекунад пробегаш 237 000 километр ин ҳолати салон дар ҳолати хуб ин салони қафои мошин дар ҳолати хуб техосмотраш то моҳи май мӯҳлати сиёҳшиша то моҳи августи соли 2020 мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин газаш евро 4 расходи газ 10 чанд та гуфтаки 10 80 мегардад 80-85 мегардад нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 918 55 77 79 Kia Picanto солаш 2007 ин 4 балон дар ҳолати хуб германский варианта 4 электропакет 4 электро коробка механик CD-плеер пробег 185 000 километр ин ҳолати салони мошин дар ҳолати хуб ин ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб Picanto мотор 1.1 сӯзишвори бензин 5 сахта мегардад мошин 4 силиндра экономичный нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 777 80 46 Kia Morning солаш 2010 мошин вагонди 4 балон дар ҳолати хуб
4 elektri, коробка автомат. این CD پلیر، این هولت سالن ماشین، و این سالن قفای ماشین در حالت خوب. пробегаш 213,000 километр. мотор 1.1, сӯзишворӣ газ. расходаш 150 та 160 мегардад. газаш заводской. нархи мошин 50,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 629 79 34.